дар фасли тобистон талабот ба шиноварӣ зиёд мегардад. дар ин фасли гарм соҳили баҳру дарёҳо, обанборҳо, кӯлҳо ва каналҳо пур аз истироҳаткунандагон мешавад. дар ҳамин замина донистани қоидаҳои обозӣ ва дуруст риоя намудани онҳо метавонад оқибатҳои ногувори ҳодисаҳои нохушро пешгирӣ намояд. дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва тамоми шаҳру навои мамлакат гузарондани суҳбатҳои инфиродӣ, гузарондани суҳбатҳои дар ҳамоҳангӣ ё ки дар якҷоягӣ ва дар ҷойҳои серодам гузарондани суҳбатҳо барои пешгирӣ намудан аз ҳодисаҳои ғаршавӣ як такони ҷиддӣ дод ва бояд қайд намуд, ки новобаста аз оне ки ҳодисаҳои баланд гардидани ҳарорати ҳаво дар ин 10 рӯзаи охир ба қайд гирифта шуд, хушбахтона ҳодисаҳои ғаршавӣ камтар ба қайд гирифта шуданд ва бояд қайд намуд, ки нисбат ба солҳои гузашта гузарондани тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва ҳамзамон барои пешгирӣ намудан аз ҳодисаҳои ғаршавӣ гурӯҳҳои иловагӣ аз ҷониби раёсату бахшҳои кумита дар шаҳру навои мамлакат кору фаъолият намуда истоданд. новобаста аз гузарондани чораҳои пешгирикунанда тадбирҳои зарурӣ, мутаассифона дар тӯли 6 моҳи соли 2025 ҳодисаҳои марбут ба об ба қайд гирифта шуд, ки ин шумора ба 111 адад расид. масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид медоранд, ки ҳангоми обозӣ кардан дар обанборҳо, кӯлҳо ва каналу дарёҳо талаботи бехатариро пурра риоя намуд. ҳодисаҳои нохуши солҳои охир нишон медиҳанд, ки дар мавсими обозӣ даҳҳо нафар мефавтанд. мутаассифона аксарияти онҳо ҷавонону наврасон буданд, аз бетаҷрибагӣ ҳангоми обозӣ кардан дар мавзеъҳои мамнӯъ ва надонистани қоидаҳои оддитарини обозӣ ғарқ шуданд. таҳлилу мушоҳидаҳо нишон доданд, ки дар аксари маврид одамон дар он маконҳои зери об мемонанд ва ҷонашонро аз даст медиҳанд, ки аз назарҳо дуранд ва аслан барои обозӣ хеле хатарнок мебошанд. дар таътили тобистон аз падару модар, аз волидайн, аз ҷомеаи шаҳрвандӣ хоҳиш ба амал меоварем, ки дар таътили тобистон фарзандони худро беназорат нагзаронанд ба ягон кори фоиданот, ба хондани китоб, ба сайру сайёҳатҳои дар якҷоягӣ бо оила. ғайр аз ин дар мавзеъҳои обие, ки дар он ҷо обозӣ кардан иҷозат дода мешавад. хушбахтона дар ҳудуди шаҳри Душанбе бениҳоят зиёд ҳастанд ин мавзеъҳои обӣ ва он ҷо дар якҷоягӣ ба обозӣ машғул шаванд. тавсияҳо ҳамин ҳастанд, ки пешгирӣ аз ҳолатҳои нохуш дар об ҳамин дар якҷоягӣ фаъолият кардан аст. бо фаро расидани таътили тобистона кӯдакону наврасон бештари вақти худро дар лаби руду дарё ва ҳавзҳои табиию сунъӣ мегузаронанд. аксари онҳо қоидаҳои дурусти обозӣ карданро намедонанд. аз ин рӯ ҳодисаҳои нохуш зиёд ба амал меояд. мутахассисони соҳа тавсия медиҳанд, ки бояд дар мавзеъҳои махсуси шиноварӣ обозӣ намуд. дар ҳолати сархушӣ шабона дар мавзеъҳои ношинос, ҳавзҳое ки обҳои зеризаминӣ доранд, обозӣ кардан мумкин нест. кӯдаконро дар мавзеъҳои обозӣ беназорат гузоштан ва дар матрасҳои резинӣ, камераҳои автомобилӣ ва зарфҳои пластикӣ обозӣ кардан манъ аст. беҳтар аст, ки вақти саҳар ё бегоҳӣ ҳангоми паст будани таъсири нурҳои офтоб обозӣ намоед. донистани қоидаҳои обозӣ ва дуруст риоя намудани онҳо метавонад пеши роҳи ғарқшавӣ ва оқибатҳои ногуворро гирад. обозӣ танҳо барои одамони солим фоидабахш буда, пеш аз он бояд ҳатман аз назорати духтур гузашт.